дар мавзеи хуррамзамини ноҳияи Данғара мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид, ки дар он зиёда 100 нафар варзишгар аз давлатҳои Осиё, Аврупо ва Амрико, аз ҷумла Арманистон, Беларус, Ҳиндустон, Қазоқистон, Чин, Аморати Муттаҳидаи Араб, Русия, Туркия, Узбекистон ва намояндагони воситаҳои ахбори оммаи дохилӣ ва хориҷӣ иштирок намуданд. Гуфта шуд, ки намуди варзиши парапланеризм ва воситаҳои парвози сабук яке аз намудҳои маъмул ва дӯстдоштанӣ маҳсуб меёбад, ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар якҷоягӣ бо Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва Федератсияи миллии парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон барои рушди минбаъдаи он ва дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешанд. ҳадаф аз баргузории мусобиқаи байналмилалӣ пеш аз ҳама муаррифии шоистаи фазову имконияти хуби варзишии ҷумҳурӣ ва рушди варзиши парапланеризм буда баҳри кашфи чеҳраҳои нав дар ин самти варзиш мусоидат менамояд. боиси ифтихору сарфарозии тамоми мардуми Тоҷикистони азиз аст, ки дар заминаи сиёсати дурбинона ва хиратмандонаи пешвои маҳбубу муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон мизбони як қатор чорабиниҳои сатҳи байналмилалии сиёсиву фарҳангию варзишӣ гардида истодааст. Баргузории мусобиқаи байналмилалӣ оид ба намуди парапланеризм дар ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гувоҳи гуфтаҳои боло аст. Дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ зиёда аз 9 давлати дунё қарор доранд. Аслан табиати афсонавӣ ва кӯҳҳои сарбарфалаккашдаи Тоҷикистон худ як мавзеи саёҳиро мемонад, ки имрӯз таваҷҷӯҳи намояндагони сафоратҳои корпуси дипломатӣ дар Тоҷикистон ва сайёҳони дохилу хориҷи кишвар гувоҳии он аст, ки ин минтақаи зебо, ин мавзеи саёҳӣ таваҷҷӯҳи сайёҳонро ба худ бештар ҷалб кардааст ва дар оянда умед дорем, ки ин мавзеъ ба яке аз мавзеъҳои саёҳӣ ва тамошобоб табдил хоҳад ёфт. Дар мусобиқаи парапланерӣ барои дарёфти ҷоми пешвои миллат зиёда аз 150 варзишгар аз Аврупо, Амрико, Русия, Тоҷикистон, Қазоқистон, Узбекистон, Покистон, Эрон, Саудӣ ҷамъ шуданд ва ҳадаф як чиз аст: шиносоӣ, муаррифии худи кишвари мо, минтақаҳои зебоманзар, роҳандозӣ намудани муносибат ва муошират миёни варзишгарони мо ва варзишгарони хориҷӣ. Агар мо муқоиса кунем, ки ба соли 2023 дар вақте ки мо якумин бор мусобиқа гузарондем дар шаҳри Душанбе барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе, танҳо 55 варзишгар аз хориҷа омад. соли 2024 ба Тоҷикистон 111 варзишгар омад. Айни замон дар расонаҳои мо, дар сайти мо, сомонаи мо барои иштирок 150 нафар ба қайд гирифта шудаанд, ки теъдоди он боз меафзояд. сол то сол на 50 балки 100 зиёд шудаастанд. ҳар як варзишгаре ки ба Тоҷикистон меояд, соли дигар бо худ боз як ё ду варзишгарро ба Тоҷикистон меорад. яъне ки сатҳи баргузор намудани ҳамин мусобиқот ниҳоят баланд аст. ҳамин имкон медиҳад ба мо, ки рушди сайёҳии кишварам зиёд шавад. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба парапланеризм барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвози сабуки Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, ноҳияи Данғара ва корхонаи воҳиди давлатии хизматрасонии корпуси дипломатии Дипсервис дар доманакӯҳҳои ноҳияи Данғара маротибаи дуюм аст баргузор мегардад, ба варзишгарон хеле писанд омад. За 7 лет в Таджикистане, наверное, уже все объездил. Видел Памир, Таджикент, все красоты Таджикистана, влюбился. Теперь приезжает только летать на параплане, потому что уже было все объезжено, теперь надо все облетать. Великолепная страна, великолепная культура, как проводят мероприятия в Таджикистане. По-моему, я вот разговаривал с соседями с Узбекистана, Казахстана, нигде в мире так больше не проводят. В Таджикистане открылась федерация официально парапланного спорта. Обращайтесь, там появились новые крылья, собирают учеников, хорошая федерация, хорошие инструктора.
Пожалуйста, приходите. Чем больше будет пилотов, тем будет интереснее. Это всего 3 года федерация существует, но она уже проводит соревнования на международном уровне, которым практически нет равных. И это большое достижение Таджикистана. Прямо вот Таджикистан может гордиться тем, как он проводит соревнования. Любого спросите, все скажут, что это замечательное место. Таджикистан мне очень нравится. Я приезжаю сюда 2-й год. Это очень красивые горы. Мне нравятся условия, то, что тут постоянно разная погода, и можно пробовать какие-то новые практики, новые подходы к цели. В общем, мне очень нравится. Тут очень красиво и очень удобно. Мы когда сюда ехали, у меня было такое предчувствие радостное, то, что опять соревнования, опять такая интересная погода, красивые места, интересные новые люди. Так что мне все нравится. Меня зовут Хакимова Шалзада, я приехала с Узбекистана. Я впервые в Таджикистане. И вот, впервые на таких больших соревнованиях участвую. Мне понравилось очень. Все новое здесь. طول 2 سال میشود که در این نوع ورزش مشغول هستم. خوشبختانه خیلی پیشروی‌های خوب است و آینده نیت داریم که خیلی ورزشگر خوب شویم و در دولت‌های همسایه‌ها رفته در مسابقه‌های اشتراک کرده پرچم تاجیکستان رو برداریم. варзишгароне ки дар рӯзи аввали мусобиқа бо нишасти дақиқ маҳорати баланди худро нишон доданд аз ҷониби масъулин қадршиносӣ гардиданд. тавре иттилоъ дода шуд ин мусобиқа тӯли 9 рӯз идома хоҳад ёфт ва ғолибони dastavию асосӣ миёни мардону бонувон муайян гардида бо тӯҳфаҳои хотиравӣ диплому медал ва ҷоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба парапланеризм сарфароз гардонида мешаванд. мавриди зикр аст ки баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалии сайёҳӣ ва варзишӣ барои рушди минбаъдаи сайёҳии варзишӣ ва ҷалби ҳарчи бештари меҳмонону сайёҳон ба кишвари дорои манзараҳои дилфиребу нотакрори тоҷикистон заминаҳои устуворро фароҳам меорад. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор.